халқи мо бисёр чизои арзона бисёр мепурсад. Канали мо арзон гуфта мекуфтем. Дӯстони азиз, мо качестворо аҳамият наметиҳем. Як бор качествоаш аҳамият диҳед. Мо ҳозир дарвозаро сиём кунем, дӯстони азиз. Полна обзор кардем, нархҳошро гапи гап задем. Полна видеомро тамошо кунед. Инаи дарвозаро ҳар якча гап задем, дӯстони азиз. Стили самарқандия, дӯстони азиз. Стил задагет. ҳамаша якта обзор кардем, дӯстони азиз. Гузаред видеомро то охириша тамошо кунед. Якта лайк монед, дӯстони азиз. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Аз шумо боша якта лайк, дӯстони азиз. Мо сар кардем. Рафтем. ба канали нарх теҷӣ обуна шуда ҳар рӯз нархи бозор кати шинос шав. нарх теҷӣ. салому алайкум. подписчикои нарх теҷӣ хуш омаден ба манзили мо шаҳри бохтар, бозори нихӣ. дарвозаи навбатии мо 4/3. дарвозаи мо номаш мешавад тоҷи сомон. аки ирамо нав худмон иншоалло ки задагем аи дорем бо як донаи дига ози ами намонанд ушам нишон метем худо хоҳад. дарвозаамон 4/3. листош 1/8. профилёс стенкаи ДВД. доставка установка 13000. любой ҷои тоҷикистон мебарем, мечаспонем. дарвозаи навбатимон император. размераш 5, бараш баландиш 3. доставка установка 16000 ака. любой ҷои тоҷикистон мебарем, хӯйдаи установка мекунем. раҳҳо наздик боша, ягон майдаш мақсад скидка мекунем вақте ки раҳ наздик боша. Талшинаш чанд гуфти ака? талшинаш стенка 1/8 листо мешавад, профиломон ДВД. стойкош 2/8. доставка установка 16000 ака. 5/3. дарвозаи навбатимон хайтек 4/260. бараш 4 баландиш 260. нархи 6500. доставка установка стенка 1/2. фақат ҳамин дарвозае ки видео мекунем иё ҳамин нархан. дигарош камтар, дига нархош болотар мерава ака. раҳҳои дуртараш болотар мерава нархош. ана дарвозаи навбатимон император 4/3. бараш 4 баландиш 3. доставка установка 14000. листо 1/8. профило ДВД. стойко 2/8. хӯйдаи обналичка ҳамаш комплект мебарем, худо хоҳад куҷое бошад. доставка установкамон ҳаст. и ҳамун дарвозае ки гуфтем озуҷада тоҷи сомон, иам ба монанди ҳамои камтарак нами дурумша, галоша, баъзеша тағйир додем. ака як бор дига метонем видеотонам пештар кунем, ҳамин ҷоёша бубинанд ки чие. ана размери боша 4 баландиш 3. доставка установка нархи ҳам 13000. материали пеш бозор ҳавсеш мебарем, худо хоҳад хӯйдаи установка мекунем. иҷода ду тарафа листай байни ҳамие ки дидесен листи гилдор ду тарафа лист мешава ҳамиҷода. обналичка ҳамаш дугай болош қӯйдави хилф калид ҳамаш ҳаст ака. ана дарвозаи навбатимон боша 4/2.5. бараш 4 баландиш 2.5. нархи боша 5300 сомон. доставка установка хӯйдави мебарем, установка мекунем. дугай боло, обналичка ҳама чизаш ҳаст ака. дарвозаи навбатимон ака 4/270. коди 21 давра. дарвозаи хубе ки бисёртар мекаша ҳамин дарвозаи ака. доставка установкамон ака ишам 5300. хӯйдави обналичка, дугай боло ҳамаш хӯйдави мебарем, худо хоҳад мечаспонем куҷое боша. раҳҳо дарози бад боша ака, камтарак болоям вода хуш мешавад. мақсад ки доставкашда камтар хуш мешавад, раҳш дрози бад боша. то 100 км я 150 км боша ба хайр ҳамин нархи гуфтагимон ака. иш боша 3.5/260. дарвозаи дигаримон 3.5/260. иҷа кам ҷазираем ҷои коримонай 3.5/260 ака. иш доставка установка нархи ҳамоай. барои чӣ нархи ҳамоай? 3.4 як расход доранд ака. ба ҳам хотир ҳар диши як нарх мешаванд. иш боша ака дарвозаи навбатимон 4/270. ишам нархи ҳамво ака. ҳамун материал ҳамун нархи ака. ина як бор мақсад ки краскаш камтар фарқ мекунад. ҳамун чизон ака. дарвозаи навбатимон 4/3 ака. бараш 4 баландиш 3. листои боша стенкаи 1.5. профилош 1/8. доставка установка 7500 мешава ака. хӯйдаи мебарем, установка мекунем. обналичка ҳам дора ака. ана дарвозаи навбатимон боша ака. бараш 4 баландиш иам 3. дарвозаи стандарт бисёртар 4 мешаванд ака. 4/3, 4/270, 4/2.5, 3.5/2.5, 3.5/270, 3.20, 5. дарвозаи стандартан ака. ҳамин чизо бошанд, мо ҳамаин тайёр дорем ака. дигарош боша заказ мешаванд ака. дар бораи маълумот метем. и боша бараш 4 баландиш 3. доставка установка 7500 ака. профило 1/8, листо 1.5, тумбо ҳам 1.5 ака.
пой дави худо хоҳад мебарем установка мекунем. дарвозаи навбатимон 4-3 ака. Барш 4 баландиш 3. нархи боша ака 11000. барои чи 11000 до тарафа лист мешавад. Ин дарунам листе ака. дастафка установка ҳамаш ҳаст ака. абналичка ҳама чизаш хати. амир як бор абзорша хушрутар ка ака. пештар биёр як системаша бибинем. боша ака. дарвоза лазер ака. ина ҳогиза абзори хушрушка. барш 4 баландиш 3. нархи бошад 13000 ака. дастафка установка ҳамиам до тарафа листе ака. до тарафа лист мешавад ҳама ҷой. худохоҳад дастафка установка абналичка ҳама чизаш ҳаст ака. рафтем акаҷон. дарвозаи навбатимон 4 бараш баландиш 270. нархш ака 6500. дастафка установка листо 1 профило 1 пой дави мебарем установка мекунем. чизе ки гуфтем ҳамаро хелтагмон ҳаст ака. баъди ака ҳамун каролтомона бурем я бура видео кунем ака. дарвозаи навбатимон ака 11000. бараш 4 баландиш 3. як бор дастои амира хушру бушанд ки баъд краскашам автомобилни мақсад ки крем задаги лак задаги пой дави ай ҳамаш ака. краскашда 5 сол кафолат дода мешавад. ҳозирашда савол ҷавобш хати 5 сол кафолат дора. ҳама тарафа пештара бидор ака ҳамиҷош озин ака баъди салафан моная не ки ҳогиза герметика ака ҳамаш пой дави ака. биё ака ҳамихел. инҷош ки шода будаст ина дӯстони азиз. дарвозаи навбатимон ака бараш 4 баландиш 3. нархи боша ака 7500 мешавад. дастафка установка ака. профило 1 мешавад листо 1. дастош як бор дига бидорем хушру баъд кори маляриш ака хушрутар бидорем сифаташ худш мега. краскаш автомобилни краска ака. мақсад ки бисёртар коркар кадаги ака. шистай хушруа ягон ҷош ягон майда сарапина надора краскаш. дарвозаи навбатимон боша ака 4-270. нархи боша ака 7500. дастафка установка ҳама тарафа дастош ҳама чиз замок ҳамок ҳамаш пой дави ака. худо хоҳад мебарем мечаспонем абналичка дора. хоб дарвозаи навбатимон боша ака 4 бараш баландиш 270. нархи ишам ака 7500. профило 1 листо 1. дастафка установка абналичка ҳама чизаш ҳаст ака. пой дави хушру абзорши краскаш автомобилни краска ака. дарвозаи навбатимон ака бараш 4 баландиш 3. нархи боша ака 14000 сомон мешавад. листо 1 профило 2. ҳамаш пой дави ака. баъд ҳамиҷара як бор бидор ҳами тинборамо поёншона ина до тарафа листе ами даруни ами погиза маҳкамай. шуртар бидоршакай фарқ мекунем чиста дарвозаи ӯзбекистон акай. гуфтам ки ничи дастай стрижкати. хоб дарвозаи навбатимон ака 4-3. профило стенкаи двд листомон 1 мешавад. дастафка установка 11500 ака. пой дави мебарем установка мекунем ака. қилфи калид пой дави абналичка стойкош стенкаи 3-2 мешаванд ака. стенкаи ғавси ғавс тумбомон стенкаи 1 мешаванд листоиҷи 1. дарвозаи навбатимон ака бараш 4 баландиш 280. нархи боша ака 5000. дастафка установка барои чӣ қадар арзонай листомон тинакай ака профило тинакай ҳамаш мақсад ки материалош тинактаракай. вақте ки материал ғавз шида ака қиматтарак мешавад. айдам тинакастай бо 3700 3600 мешавад. закастам бе закастам намезанем бора ака. ина метонем ки профилора ғавз занем листора средни бизанем. листои средни монами ака. баъд дарвозаи навбатимон як бор ака ира бидор. нархи боша 7500. барои чи 7500? профило 1 листо 1. малияри курш меҳнат кадаги ака. як рӯз фақат краска кадаги. хушру бидоруш ака томлаоша. каролтомон ака 2-3. нархш боша ака 1800 сомон. хоб каротои лазер ака як бор ҳамбора хушрутарак сиёмка ки уҷа карот бисёр дорем ози шамози абзор мекунем. як бор ҳам таболопӯна ҳарча хушру сиёмка ака
нархои боша 3000 ака. Дастафкашам иншоалло ки мекунем ройгон ҷои наздик шуда дуртарак боша ҳисоби мақсад ки соҳиби ҳамин чиз мешава. нархои ҳамин хел ака биё ҳамин хел бирем ака боша буравзор кунем. хоб ака караоти навбатимон 2 ба 3 нархиш 2800 сомон. профилош 1.5 глош хай чизе ки аста ҳамин ака ҳамаш қоидави ака шуру видеошко иш боша нархиш 1600 сомон ака. фарқиятиш чия? фарқиятиш глоше ака ё ки глои обичниян глои бу камтарак фарқ мекунад. шуру то ака нигоҳ ко. хоб нархиш ҳам боша ака 2800 сомонӣ. фарқиятиш бисёр ша глоше баъд профилош ҳам фарқ мекунад. размерош чӣ хел размер? размерош 2 ба 3 аи. ана размери и боша 3 ба 4 чи 2.5 ба 4 бараш 2.5 баландиш чи дарозиш 4. нархи боша ака 3300 сомон. дастафкаш ҳам мекунем ака. дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат.